хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 21 октябр дар Паём ТВ. дар 9 моҳи соли 2022 корхонаҳои ангишти вилояти Соғд қариб 13,7 ҳазор тонна ангишт истеҳсол кардаанд. бино ба иттилои сидоди вилоятӣ оид ба омодагӣ ба мавсими тирамоҳу зимистон, дар вилояти Соғд ба ҷуз 200 нуқтаи фурӯши ангишт, ҳамчунин 370 нуқтаи сайёри фурӯши ин навъи сӯзишвориро роҳандозӣ карданиянд. барои сари вақт бо сӯзишворӣ таъмин шудан ба аҳолии вилояти Соғд беш аз 6 ҳазор тонна маҳсулоти ангишт фурӯхта шудааст. илова бар ин, нақшаи захираи ғизо барои тирамоҳу зимистон низ аз ҷониби сохторҳои дахлдор тартиб дода шудааст. тибқи он эҳтиёҷ ба захира 2500 тонна орд, қариб 654 тонна равғани растанӣ, 530 тонна биринҷ, 280 тонна шакар мебошад. ҳамчунин бино ба гузориши ҳукумати вилояти Соғд дар анборҳо 65 000 қутти консерв, 15 000 тонна картошка, 570 тонна пиёз, қариб 679 тонна сабзӣ нигаҳдорӣ мешавад. ба ғайр аз ғизо, муассисаю ташкилотҳои хоҷагии халқи вилоят захираи маводи сӯзишвориро низ ба роҳ мондаанд. ба хабаргузории Соғд Ньюз аз ҳукумати вилояти Соғд гуфтанд, ки мо бояд 7000 тонна ангишт, 425 метри мукааб ҳезум, 716 000 литр сӯзишвории дизелӣ захира кунем. барои он маводи сӯзишворӣ таъмин намудани сокинон фурӯши гази моеъ ташкил карда шудааст. 397 нуқтаи фурӯш ва 6 пункти сайёр мавҷуд аст. зиёда аз 2000 тонна сӯзишворӣ ба фурӯш тайёр карда шудааст. дар ҳамин ҳол сокинон мегӯянд ягон нуқтаи фурӯши сӯзишвориеро ки аз ҷониби ҳукумат ташкил шудааст надидаанд. теъдоди нуқтаҳои сӯзишворӣ ки мақомот зикр мекунанд ба мақомот рабте надошта аз они соҳибкорон мебошад. раванди коҳиши нархҳо ки моҳи августи соли ҷорӣ дар бахши истеъмолии Тоҷикистон оғоз шуда буд, дар моҳи сентябр идома кард. бино ба маълумоти агентии омори Тоҷикистон, дар моҳи сентябри соли равон нархи маҳсулот ва тарифаҳои хизматрасонии пулакӣ дар ҷумҳурӣ 0,3% поин рафтааст. аз ҷумла арзиши маҳсулоти хӯрокворӣ 0,6%, хизматрасонии пулакӣ 0,1% арзон шуда, нархи маҳсулоти ғайри озуқа каме 0,1% боло рафт. нархи пиёз 7,4%, бензин 4,2%, равғанҳо 3,4%, мева 3,3%, шакар 1,6%, маҳсулоти нонпазӣ ва ярма 1,5%, сӯзишвории дизелӣ 1,3%, гази моеъ 0,9% арзон шудаанд. дар моҳи августи соли ҷорӣ идораи омор коҳиши нархҳоро 1,2% сабт кард. ба ин ба гуфтаи агентии омор дар сатҳи 2,5% поин рафтани нархи маҳсулоти ғизоӣ асосан маҳсулоти ниёзи мардум мусоидат кардааст. ҳамин тариқ мизони таворрум дар 2 моҳи охир аз 4,6% дар моҳҳои январ-июли соли ҷорӣ то 3,1% коҳиш ёфт. дар моҳҳои январ-сентябри соли 2021 сатҳи таворрум 5,3% буд. пас аз он нархи озуқаворӣ 3,8%, молҳои ғайри озуқавӣ 5,8%, хизматрасонии пулакӣ ба аҳолӣ 9% қимат шуд. мақомоти Тоҷикистон то охири соли 2022 мизони таворрумро дар сатҳи 6% пешбинӣ мекунанд. дар ҳамин сатҳ дар соли 2021 болоравии нарху тарифаҳо пешбинӣ шуда, дар охири соли гузашта таворрум 8%-ро ташкил дод. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллӣ сомонӣ барои имрӯз 21 октябр муқаррар намуд. қурби расмии 100 рубли русӣ дар Тоҷикистон 16 сомониву 20 дирам мебошад. бонки миллии Тоҷикистон қурби 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 1021 сомониву 64 дирам ва 100 евроро 1002 сомониву 74 дирам муқаррар кардааст. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон 92 доллару 36 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Oil New York 85 доллару 71 сент муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз 1627 доллару 63 сент барои 1 унс таъин шуд.